намозгузоро қисса кардан, мегӯяд суҳбат дар бораи ҷаннат мерафт. як кас мега амо аҳли масҷид эгӯ биёй ами гапора моне наъузу биллоҳ. Ки рафтааст ҷанната, ки омадааст, ай пеши худ гап назанед. одам вақте ки ба ҷаннати худо бовар надошта бошад, ӯро дигар на намозиш фоидаш мекунад, на тоати ибодатиш фоида мекунад. ҳамин бадбахтам аз зумраи ҳамун мунофиқҳо будааст. гуфт бовар надоштам, шаку шубҳа доштам. ҳазрати худовандӣ дар ҷавоб мегӯяд фаlyawma ansok kama nasitani. ана ки имрӯз манам тара фаромӯшат кардам. чӣ хеле ки ту моро фаромӯш кардӣ дар дунё, бовар надоштӣ ба меҳмонии худо, бовар надоштӣ ба рӯзи қиёмат, имрӯз морам тара фаромӯшат кардем, ба боди фаромӯшӣ супорида шуд. ҳақ таоло халқро гӯяд ба ҳашр, армуғон ку аз барои рӯзи нашр. худои бузург мегӯяд фардо рӯзи қиёмат мепурсад, о барои ҳамин рӯзи бузурга чӣ овардӣ, туҳфат чияй? ҳин чӣ оварде дастовезро, армуғонӣ рӯзи растохезро? ё умеди бозгаштантон набуд, ваъдаи имрӯз ботилтон намуд. шояд бовар надоште ки ҳамин рӯз мешавад, шояд ки дар дилтон шаку шубҳа доште. мункири меҳмониашро аз харӣ, пас зиматбахш хоку хокистар барӣ. тот гувоҳӣ метан, поҳот гувоҳӣ метан, дигар рӯз сиё мешавад. рӯзи маҳшар ҳар ниҳон пайдо шавад, ҳамзи худ ҳар муҷриме расво шавад. даст гӯяд ман чунин дуздидаам, лаб бигӯяд ман чунин пурсидаам, чашм гӯяд кардаам ғамзаи ҳаром, гӯш гӯяд чидаам суъулкалом. инҷа иқрор мешаванд. забон мега ки ман рафтам бизиву хабаркашӣ кардам, як мусулмона дар бало гирифтор кардам. гӯш мега ки ҷои он ки қуръон бишнавам, ба воситаи ман ҳамин соҳиби бадбахтам музика гӯш кардааст, ғайбату буҳтон гӯш кардааст. чашм мега ки нигоҳи ҳаром мекард тавассути ман, ба авроти мардум назар меандохт. даст мега ки ба воситаи ман медуздид, хиёнат мекард дар моли мардум. фарҷ гӯяд ман бикардастам зино, пой гӯяд ман шудастам то мино. амалҳои неки хайртам гувоҳӣ метан. агар ҳоҷии ҳарамайн бошӣ, ҳақиқатан по гувоҳӣ медодааст ки ман мино рафта будам, арафот рафта будам. ҳамин марда ғайрат кард, ҳаракат кард, хонаи бузурги тира парвардигорро мега зиёрат кард. ина бибин, пас чунон кун феъл кон худ безабон, бошад ашҳад гуфтана айни баён. ай мусалмон, ту тарзе рафтор ку, мусалмонита исбот ку. оғиб мушк он аст ки худ бигӯяд. пас чунон кун феъл кон худ безабон, бошад ашҳад гуфтана айни баён. ай мусалмон, ту тарзе рафтор ку, мусалмонита исбот ку. оғиб мушк он аст ки худ бигӯяд, на он ки аттор бигӯяд. ҳамин мусулмони ҳақиқиро ҳам рафтору кирдораш мефаҳманд ки алҳамдулилла ин мусулмонай, бандаи аллоҳай. ба як даъвое ки алҳамдулилла ман мусулмон, воли ту мусулмон намешавӣ. пас чунон кун феъл кон худ безабон, бошад ашҳад гуфтану айни баён. баъд мега ҳазрати худовандӣ бандара суол мекардай, факунта тазунну аннака мулоқи явмака ҳазо. е банда, оё медонисти ки ҳамин рӯз ба сарат меоям? оё медонисти ки дар боргоҳи ман пурсида мешавӣ? оё медонисти ки ҳама ҳамин неъматота ҳамин ранги лентавори ай пеши рӯз мегузаронад? акӣ дигар ҷои дурӯғ нест. охи иқрор мекунад ки ло, не мега бовар надоштам. мунофиқ чӣ каса мегӯянд бародарои азиз? мунофиқ касеро мегӯянд ки намоз мехонад, рӯза мегирад, алҳамдулилло мусулмону мега, дар маҳфилу маъракаҳои мусулмонон ширкат мекунад, аммо бовар надорад. ё ба худо бовар надорад, ё ба рӯзи қиёмат бовар надорад, ё пайғамбара қабул надорад, наъузу биллоҳ, ё ба малоикаҳои худои таоло шаку шубҳа дорад. агар касе ҳамин тоифа мардум бошад, ба яқин бидона ки мунофиқ